ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз мо қарор дорем дар бозори Корвон, шашум дарвоза, бозори нав, бозори кунане аз тарафи Мираж, аз тарафе ки Тилло бозор аст ко, аз ҳамун тараф шашум дарвоза медроен. ҳамин дукон ҳаст, ҳамин дуконе ки боз ман нишон метам. шашум ҳафтум мешавад, даромаден ин тараф ҳафтум мешавад, ин тараф шашум бозори нав. касе ки дар канал меҳмон аст марҳамат обуна шава, касе ки обуна шидагӣ аст ҳамун лайка ҷоша дидагӣ марҳамат ҳамун лайка биҷиқа. мо видеора сар мекунем, марҳамат видеои мо барои шумо, лекин хотиррасон мекунам ки як видеои зури дига пагоҳ дорем. ҳамун видеора пагоҳ ман монтаж карда дистам мемонам. имена барои шумо занои муҳоҷир, занои тоҷик, марҳамат тамошо кунед. марҳамат нами киртаҳои ламираж айчанд намуд ламираж духтагиян. нархшон нами чизо шуморо мебинен 130 сомонӣ. ман нархи донаша гуфтаистам, нархеш 130 сомонӣ, бо ҳастаи ҳамихели 140 сомонӣ. анами киртои блистияше, не киртои блистияше 130 сомон. почашон қатияй, баъзеш поча дора, баъзеш бо бурук надора, бурук дорастай, бо бои бурук шастай. инаи холча холча ҳастанд ко, ё майшни хебе меган, майшни размерои то 58 размера ҳастай. бисёр материалш муроҳим мизурай, барои ҳамин ман мера сиёмка кам барои шумо. анаи ҷада ҳастай бо нағзтарош, материалош хеле хушрӯтаранд. инаё ай 46 размер то 56 размер. ин видеода камтарак афтов ки буд рӯшонда афтовак камтар хеле серанг наёместанд, ки ҳамаш серанганд. инаём 130 сомонӣ ҳамаш. инаҷа бо ҳастай каротки таракошай, нархшон 130 сомон, нархи дона 130 сомон, нархи дона. бо ҳастай ҳамё бо 140 сомон, 150 сомон. яхе шумо гап мезанед ки чи ба иҷа 140 гуфтӣ, иҷа 130 гуфтӣ. ин зависид ай дрозиш мекуна, ай калтагиш мекуна. ин иҷа ҳастай бо куртои қиматтар ё куртои длиниян дароз, баъд материалошон дигай вообще. нарх ай ҳисоби материал зависид мешава. инаи ҷавози ман шумода нишон метам. инаира материалша хитон биёбен. якташа комментария да бинависен ки ина почаш қатияй. инаи навинка ҳай, навинка хай мегум то 52 размер ҳастай. ламираж ай хай гуфтам ки шумо бигене ки наменависем, барои ҳам худам гуфтам ламираж. ин навинко ай, ҳамин рӯз буромадагии материал, барои ҳамин хай хостам шумо нишон. инаи сияҳш якта дига, ина сияҳш буромай. анаиҷа шумо метавонед ки инаи платяи клетка меган, асени зимни, ғавси хушрӯи бадараҷолян. ами чизое ки шумо мебинед то размери 58 дора. ман дига инҷосам размерда бисёр аҳамият метавам, не ки шумо як чиза бифаҳмед ки размери 58 ҳастай, пагаш да тамом мешава. ҳамин размери калон. инаҷада платиёи дароз, нархшон 200 сомон, нархи дона ё модниям. бо нагуфтам ки нархаш ай материалам зависид мекуна, ай дарозишам зависид мекуна ки чанд қа материал расход мешава. нархи дона 200 сомон. хай бо арзонтар мекуна агар дисета бигирӣ. тоиш қати қатиш маслиҳат мекунӣ. инаҷада бо ҳастай материалое ки ина 180 сомон дона. ҳамиёам ҳастанд бо
30 сомонаш инҷа да 180 сомон ё дрозошан качественитаран бо ҳастан 130 сума ӯ качестваш бо пасттар ки аста барои ҳамун нархшон фарқ мекунад то размери 54 анаиш ҳастай анау пушт будагиаш то 58 доран то 58 доран аи 50 то 54 доран ин чизи шумо мебинед то 54 хай нами хел нархҳо ҳастанд на як бор дига бинед ё фақат барои одамое ки дар ҷои хунукия материалшона клетка мегӯянд дар ҷамъи савдогаро клеткаш мегӯянд номша нами размери ҳаме то 58 ҳаст ана иҷа мо хая бор дига нишон метем ҳамёра ина ё почадоршам ҳастай нархши 150 сомон ина оз нигаҳ кина почадора мо барои шумо бо як бор хушро нишон метем ва ҳам чизе ки нав боброя ҳамра ма барои шуморо кӯшиш мекунам ки нишон битам ҳамра бо ай наздиктар инами дов каротки омад сёмка инамҷа нами почадора нархаш 150 сом ламиражи тоза шашм дарвоза медроен ҳами сразу тарафи дасти чап нигаҳ мекунед ҳами сараки раҳдай касе ки дар канал меҳмонаи марҳамат обуна шавад то видеоҳои оянда дар паноҳи худо бошед паго бо як видеои хуби дига тамошо кунед саломат бошед то видеоҳои оянда.